рақами 11 Нираҷан Таами, дар хати ҳамла бошад рақами 10 Арон Запа ва рақами 20 Суҷан Бламкати Магар ҳунарнамоӣ мекунанд. Набин Неупане мурабби непалӣ, сармурабби ин кишвар аст. аслан Непал натиҷаҳои чандон хуб ҳам надорад. гузашта аз ин тими олимпии Непал ҳам мо гуфтем ҳеҷ гоҳ дар на бозиҳои осиёӣ ва на бозиҳои олимпиву на ҷоми осиё ҳунарнамоӣ накарданд. Инҷо ишора мешавад дар бозиҳои осиёӣ онҳо ду карат иштирок карданд солҳои 2014-2016 дар Кореяи Ҷанубӣ ва Индонезия. Яъне онҳо иштирокчии бозиҳои осиёӣ ҳам буданд. Ва боз дар минтақаи Осиёи Ҷанубӣ бозиҳои Осиёи Ҷанубӣ ҳаст ки онҷо Непал ҳатто солҳои 2016-2019 баранда шудааст дар ин мусобиқа, яъне бозиҳои Осиёи Ҷанубӣ ки он ҳам дар худи Непал баргузор шуда буд. онҷо кишварҳои Осиёи Ҷанубӣ киё ҳастанд? мисли масалан кишварҳои Осиёи марказие ки мо мусобиқаи ҷоми Кафа дорем. хуб Бангладеш ҳаст, Бутан, Ҳиндустон, ҷазираҳои Малдив, худи Непал, Покистон ва Шри-Ланка. 7 даста онҷо шомил ҳастанд дар Осиёи Ҷанубӣ, вале танҳо футбол онҷо баргузор нашудааст. масалан онҷо дар қариб 20 намуди варзиш, тамоми намудҳои варзиш ки аксари онҳо намудҳои бозиҳои олимпӣ, бозиҳои Осиёи Ҷанубӣ сурат мегиранд ва соли 2025 имсол ҳам ба нақша гирифта шудааст. яъне сурат мегиранд давра ба давра, яъне паяҳам сурат намегиранд, вале давра ба давра ҳамин бозиҳои Осиёи Ҷанубӣ сурат мегиранд. мисле ки чанд сол пеш бозиҳои Осиёи марказӣ буданд. ҳатто як маротиба дар Душанбе ҳам сурат гирифта буданд бозиҳои Осиёи марказӣ дар намудҳои гуногун. ғайр аз футбол онҷо боз намудҳои гӯштин ҳастанд, хуб боксу дигар намудҳои олимпӣ. ва ҳоло ин гуна бозиҳо нест. хуб зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи бозингарони Непал биё таваҷҷӯҳ мекунем. ва инҷо сармурабби дастаи олимпии кишварамон Леван Хомерки ҳоло ишора мекунад. таваҷҷӯҳ мекунем ба зарбаи бозингарони Непал. инҷо футболбози рақами 7 Критиш Ратна Чунҷу зарбаро иҷро кард, аммо зарбаи ӯ хеле ҳам баланд аз майдон берун шуд. хуб Леван Хомерики мураббии 51 солаи гурҷӣ ҳаст. ӯ ба ҳайси бозингар дар дастаҳои даргузашта Динамо Тифлис, хуб Ҳапоэл Ҳайфаи Исроил, Расинги кишвари Белгия, баъдан дар дастаҳои Арау Волини Швейтсария ва ахиран дар ҳайати дастаҳои Локомотиви Тифлис ва Динамои Батуми Гурҷистон ҳунарнамоӣ кардааст. дар баъзе маълумотҳо ҳам ҳаст ки ӯ гӯё дар дастаи якачини Гурҷистон ҳам бозӣ кардааст, аммо дар сатҳи ҷавонон, танҳо дар сатҳи ҷавонон ва вақтҳои охир дар якчанд дастаҳо ба ҳайси сармураббӣ ва ёрдамчии сармураббӣ фаъолият мекард. махсусан охирин дастае ки ӯ соли 2023 роҳбарӣ кардааст, ин тими Самгуралӣ аст ки чанд футболбози тоҷик ҳам онҷо рафта буданд. ӯ ба ҳайси ёрдамчии сармураббӣ онҷо фаъолият карда будааст. ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони дастаи мо. хуб назар ба бозиҳои тими миллӣ, албатта дар сатҳи дастаи олимпии кишвар мухлисон камтар ҳастанд дар варзишгоҳ. тавре медонем ҳоло дар Тоҷикистон боз як мусобиқаи дигари сатҳи минтақа инҷо сурат гирифта истодааст. ин ҷоми Кафа ё узви дастаҳои иттиҳоди футболи Осиёи марказӣ ва пагоҳ бозии ҳассоси тими миллии мо муқобили Эрон дар назар дошта шудааст ки бозии соати 8:30 сурат мегирад ва ҳамаи мухлисонро даъват мекунем. ин бозии ҳассос аст барои тими миллии кишварамон ва имрӯз бошад дастаи олимпӣ аввалин бозии худро дар бозии интихоби ҷоми Осиё ҳоло баргузор карда истодааст муқобили Непал. аслан дар сатҳи дастаҳои олимпӣ ҳақ доранд дастаҳои олимпӣ ки дар бозиҳои масалан осиёӣ иштирок кунанд. хуб баъдан ҷоми Осиё мешавад байни футболбозони 23 сола ва боз дар сурати натиҷаҳои хуб ба даст овардан ин мусобиқа мешавад рохат ба бозиҳои олимпӣ. дар Осиё ҳамин гуна аст. дастаҳое ки муваффақ мешаванд рохат ба бозиҳои олимпиро ба даст меоранд.
ماه یولی سال 2023 هم کمیته برگزاری مسابقه های کنفدراسیون فوتبال آسیا رسما اعلام کرده بود که البته بازی های جام آسیا این تا یک اندازه مخصوصا در سال 2026 امکان هست برای دسته ها که آنها با بازی المپی راحت گیرند. یعنی کدام دسته ها اینجا میتوانند؟ دسته هایی که مثلا در سال 2024 این گونه نبود. دسته هایی که نتیجه خوب دست می آوردن راحت نمی گرفتند. مثلا جام آسیای اخیری که برگزار شده بود در سال 2022 همین گونه بود. اونجا دسته هایی که نتیجه خوب دست آورده بودند راحت با بازی های المپی را صاحب شده بودند. حالا ادامه حمله برای بازیگران دسته نپال. خب ضربه جریمه‌ای این مراتب دوم است برای بازیگران تیم نپال. بیا توجه میکنیم با ادامه حمله بازیگران نپال. پرتاب با کناری میدان آرون تاپا مبارزه برد بازیگر رقم 17 دسته ما ولی موفق نشد. ابوبکر سلیمانов محافظتگران ما توپ رو بیرون کردند. حالا میبینیم که بازیگران نپال هم آیسته آیسته توپ رو زیر نظارت خود گرفته ایستادند. اما در مرکز میدان یکی از بازیگران تیم نپال آسیب گرفته است. خب ما گفتیم که چند فوتبالیست با تجربه در کرسی احتیاطی هست. از جمله سخن در مورد عزیزبک حییتوف میرود. پس اون علیجانی بوریزاد که قبلا با نام علیجانی عینی نام برده میشد. خب اونجا رسلان خیلویف رو نام گرفتن هم درست است. فتح‌الله علیمزاده. ولی این مسابقه از یک بازی عبارت نیست. بازی های دوم و سوم هستند. وابسته به حریف هم مربی بیشتر انتخاب میکند هیئت رو. مثلا شاید از روی اون که نفوذ دسته نپال قدرت این دسته برای مربیان مفهم است. بعضی بازیگران خوب شاید والا در کرسی احتیاطی قرار دارند و در قسم دوم حتما میتوانند به میدان آیند. این از قرار خود ستاد مربیان وابستگی دارد که کیها باید بازی کنند و کیها باید در کرسی احتیاطی قرار گیرند. حالا آغاز بازی چندان باورار نیست. قریب که بازی برابر صورت گرفته ایستاده است. اصلا در جام آسیا در عربستان سعودی 16 دسته باید اشتراک کنند. 11 دسته که در گروه ها در بازی انتخابی زینه اول را اشغال میکنند و 4 دسته که زینه دوم را 4 دسته بهترین زینه های دوم را خط میگیرند. میشود 15 دسته و یک تیم میزبان این عربستان سعودی 16 دسته اشتراک میکنند در بازی انتخابی جام آسیا. آخرین بازی جام آسیا بین بازیگران 23 ساله برای تیم ما نوبرار انجام یافت. در مقابل عربستان سعودی و عراق با حساب‌های 1-4 دسته ما مغلوب شد ماه اپریل سال گذشته و بعدا در دور آخر تایلند رو مغلوب کردیم که این هیچ امکانی نمیداد برای تیم ما جهتی رفتن به بازی‌های پلی آف. در آن مسابقه تیم ژاپن غالب شده بود. در فینال آنها ازبکستان رو مغلوب کردند. جام آسیا هم حالا تو از میدان بیرون نشده است. جام آسیا هم در قطر صورت گرفته بود از 15 اپریل تا 3 می سال 2024.
партоби баланди дарвозабони дастаи Непал. муборизаи Меҳрубон Каримов буд, капитани дастаи мо. имконияти идома додани ҳамла аз сӯи футболбозони мо ҳаст. ҳоло биё таваҷҷӯҳ мекунем. хеле зиёд ҳаракат мекунад футболбози рақами 19 Фаридун Давлатов. бозингари дастаи Регартад аст. خیلی بلند و امکاناتی بسیار خوب برای بازیگران ما. از این گونه اشتباه حریف حتما باید استفاده کرد. حمدانی کمالوف بود. بازیگری دسته گلگوهری ایران است. حمدانی کمالوف اندکی ضربه رو یا بلندتر یا سخت‌تر اجرا میکرد، الکی امکاناتی خوب پیدا میشد و در زبان هم هیچ گونه نمیتوانست این رو برگرداند. دیروز امروز بازی‌ها شروع شدند الکی، مثلا در گروه بی کویت با میانمار بازی رو مساوی کرد، ژاپن افغانستان رو شکست داد مساوی 3-0. ادامه حمله بازیگران تیم نپال وضعیت خطرناک هم هست. و در گروه اس باشد یمن سنگاپور رو مغلوب کرد، ویتنام بر بنگلادش با حساب 2-0 دست بالا شد. در گروه دی استرالیا بر تیم ماریانا شمالی با حساب بزرگ 14-0 دست بالا شد. چین تیمور شرقی را 2-1 شکست. این بازی‌ها در گروه دی صورت گرفتند. و اینچنین امروز ازبکستان بر شریلانکا در گروه ای غلبه کرد با حساب بزرگ 4-0. در رقابت فلسطین و قرقیزستان حالا جریان دارد. در گروه اف تایلند غلبه کرد میزبان بر مغولستان و مالایزیا از لبنان مغلوب شد با حساب 0-1. در گروه جی باشد عراق پاکستان را 8-1 مغلوب کرد. کامبوجا و عمان بازی را مساوی کردند 0-0. بازی‌ها در گروه‌های دیگر هم جریان دارند. از جمله در گروه جی حالا دور اول پایان یافت. کره جنوبی با حساب 5-0 مکاو را مغلوب کرد. اندونزیا لاوس بازی را مساوی کرد. و در گروه ما باشد گروه که امروز سوریه بر فیلیپین با حساب 2-1 غلبه کرد. حالا اکنون سوریه با 3 امتیاز در صدر اولی گروه قرار دارد. ادامه حمله بازیگران تیم المپیک کشورمان کمالوف بود، پس با دولتوف. دوباره اشاره میکند که اینجا هیچ قاعده ویرانکنی نیست. حالا چند کوششی نه آنقدر خوب انجام دادن فوتبالبازان تیم المپیک کشورمان. پس به دروازه‌بان سفرمت غفارов ضربه سختی و به مرکز. باید زود بازیگران ما توپ رو زیر نظارت خود گیرند. با دست اینجا شهریار عنایت الله توپ رو برگردانید. ضربه جریمه‌ای با شکل بازیگران نپال اون چندان خطرناک هم نبود. بازیگران مهمان توپ را گرفتند. پرتابی خیلی هم بلند و دروازه‌بان ما خیلی عالی به پیش برآمد و این توپ را داشته گرفت.
Меҳрубон Каримов. Қурбонов 59 бар 41 плюс фоизи дора кардан ту ба фоидаи бозингарони мо ва як таркибборои бисёр ҳам хуб ҳам аст. Абубакр Сулаймонов имконият ҳаст ду нафар аллакай дар дохили ҷаримагон. Сулаймонов пас имконият идома додани ҳамла ҳаст. Камолов боз ҳам ирсоли туп ва инҷо Мусо Қаҳоров бозингари рақами 14 ба ҳамла ҳамроҳ шуд. думои ҳамлаи бозингарони мо Абубакр Сулаймонов аз иштибоҳҳои бозингарони хатти дифои дастаи ҳариф бояд истифода кард. инҷо офсайд аст. инҷо офсайд аст. дақиқаи 20-уми бозӣ ҳам наздик шуда истодааст. ҳисоб кушода нашудааст. зарбаи кунҷӣ бо бозигузорӣ шурӯъ шуд. аз ин пеш як иштибоҳи дифоъгарони дастаи Непал ҳам буд, вале аз он истифода бурда натавонистем. Леван Хомерӣ ки гуфтем ҳоло дар марзи майдон ҳаст, вале Гела Шакиладзе ва Томас Бакерия ҳам дар ситури мураббиён имрӯз дар майдон қарор доранд. аслан аз ҷиҳати касбият бигирем, мураббиёне ки сармураббии тими миллӣ ҳастанд ҳеҷ гоҳ дар ин гуна бозиҳо агар ҳидоятро ҳам ба дӯш дошта бошанд ҳузур пайдо намекунанд. вале дар мо мураббиёни гурҷӣ ки ҳам дар тими миллӣ ва ҳам дар дастаи олимпӣ ҳастанд, ҳоло дар ин бозӣ ҳам дар ин бозии ҳассос ҳам қарор доранд. фишори бозингарони мо ва Камолов ҳоло тӯбро мегирад аз назди пойҳои бозингарони тими Непал. идомаи ҳамлаи бозингарони мо ва чӣ гуна фурсат буд. Абубакр Сулаймонов метавонист ҳоло дарвозаи дастаи Непалро рах накунад. шояд ӯ эътироз мекунад ки зарбаи кунҷӣ аст ва лаҳзаи такрорро мунтазир мешавем. ва биёед баъдан хулоса мекунем ки ҷо ту ба пои бозингари мо расид ё ба пои бозингари тими Непал. аз пои бозингари дастаи Непал ту аз майдон берун рафтааст. довар ин лаҳзаро надид ба назарам. як партоби дигар. идомаи ҳамлаи бозингарони мо аз канори чап. як ирсоли навбатӣ ва бархурди бозингари мо бо дарвозабон. ҳолати ҳарду хуб аст. Камолов вале зарбаи амадони Камолов болотар аз дарвоза аз майдон берун мешавад. амадони Камолов гуфтем ки узви дастаи Гулгӯҳари Эрон аст. ин бозингари 22 сола моҳи январ шояд ту аллакай 23 сола мешавад ва фикр мекунам иштирок мекунад агар дастаи мо ба қисмати ниҳоии ҷоми Осиё роҳ хат гирад. як даврае буд ки маҳз ҳамин бозингар ба яке аз дастаҳои лигаҳои поёни Испания рафт. Камолов ҳоло ҳаракат мекунад, аз бозингарони Непал гузашт. партоби ӯ ва фишори бозингарони мо бенатиҷа. инҷо Шаҳриёр Инатулло хост тӯбро дубора ба ҷаримагоҳ ирсол кунад, муваффақ нагардид. футболбозони тими Непал ҳоло талош мекунанд ки бо пасҳои кӯтоҳ аз ин ҳолат бароянд. ва гуфтем дар ҳамон дастае ки дар дивизионҳои поёнии Испания буд, Амадони Камолов рафт, вале мавқеи худро пайдо карда натавонист. аз он ҷо боз ба Истиқлол баргашт, чун барои аксар футболбозоне ки аслан дар сатҳи футболи кишварамон хеле хуб ҳастанд, ҳатман боз мегарданд ба бошгоҳи футболи Истиқлол. агар ба чемпионати Узбекистон ҳам раванд, ба дастаҳои дигар ҳам раванд, боз мегарданд Истиқлол ва боз баъзеашон роҳшон кушода мешавад, ба дастаҳои дигар мераванд. худи Амадони Камолов гуфтем ба даст Истиқлол боз дар ба дастаи Гулгӯҳари Эрон гузашт ки ҳоло ин даста дар лигаи хариҷи форси Эрон баромад мекунад. яке аз мавқеъҳои хуб ҳам ба назарам дорад. Содиқ Қурбонов муҳофизатгари асосии дастаи Истиқлол аст.
ӯ дар тими миллӣ ҳам борҳо баромад кардааст, вале имшабрӯз ки дастаи олимпӣ дар ин марҳилаи ҳассоси ҷоми Осиё қарор дорад, барои ҳамин баъзе бозингаронро Гелашакиладзе дар ҳайати дастаи олимпӣ гузошт ва баъзе онҳоро ба ҳайати дастаи асосӣ бурд. Камолов, Шаҳриёри Иноятулло, имконият ҳаст барои бозингарони мо партоби ин фулобоз, вале партобҳоро ҳамеша бозингарони Непал бартараф мекунанд. Камолов Қурбонов аз маркази майдон ҳамлаи футболбозони мо боз бенатиҷа ба поён расид. бу то бозингарони тими Непал, вале пас ҳам хато буд ки дар маркази майдон Муродали Ақназаров тӯбро гирифт. Қурбонов, Ақназаров, Шаҳриёри Иноятулло, дар ду мусобиқаи қаблие ки буданд солҳои 2024 22 ки дар Ӯзбекистон Қатар сурат гирифтанд, дастаи мо иштирок карда буд. вале то ин дам ягон маротиба тими олимпии кишварамон дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ҳузур надошт. Ягон маротиба. дар бозии осиёӣ ҳам ду маротиба дастаи мо иштирок карда буд. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Непал аз канори майдон партоб анҷом мешавад ва довар ишора мекунад ки ту балакай аз майдон берун шуда буд. дар бозии осиёӣ гуфтем ду кара дастаи мо иштирок карда буд. соли 2006 аввалин бор дар бозиҳои осиёӣ иштирок карданд ва онҷо мусобиқа бисёр дар сатҳи баланд ҳам сурат гирифта буд ва дар як гурӯҳ бо Урдуну Қирғизистону Макао буд дастаи олимпии кишварамон, вале бо 5 имтиёз аз гурӯҳ ба қисмати дигар рохат гирифта натавонист. вале он замон дар ҳайати дастаи олимпии кишвар ҳам бозингарони хуб ҳунарнамоӣ мекарданд. ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони мо Абубакр Сулаймонов, Мусо Қаҳоров, Камолов, Ақназаров, Меҳрубон Каримов. имконияти идома додани ҳамла ҳаст барои бозингарони мо ва гуфтем ки бозиҳои осиёӣ ҳам як метавонад барои дилхоҳ дастаи олимпия як натиҷаи хуб ҳам бошад. аввал гуфтем соли 2006 он вақт ҳайати дастаи олимпии кишвар ҳам хеле хуб буд. бо роҳбарии мураббии Карим Тошпулотов дастаи мо аввалин бор дар бозиҳои осиёӣ иштирок кард. ҳайати дастаам бо бозингарони хеле хуб онҷо тартиб дода шуда буд. Одил Эргашев он вақт дар ҳайати дастаи олимпии кишвар бозӣ мекард. Далер Тухтасонов буд, Комил Саидов, Дилшод Восиев, Ҷамшед Исмоилов, Акмал Сабуров, худи Хуршед Маҳмудов, яке аз нобиғаҳои футболи кишварамон, Иброҳим Рабимов ва боз чанд бозингари дигар. вале он замон гуфтем аз гурӯҳ дастаи олимпии кишвар дар бозиҳои осиёӣ набаромада буд. баъдан соли 2014 ҳам иштирок карданд. то ба даври плей-офф ҳам рафтанд. агар хато накунам он сол Аким Фузайлов сармураббии дастаи олимпии кишвар буд. ҳоло бетаваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи бозингарони мо. Камолов пас ба Муҳаммадалӣ Азизбоев буд, вале Азизбоев ба тӯб расида натавонист. Муҳсин Муҳаммадиев буд аст он вақт дар бозии осиёии Инхчон соли 2014 дар Кореяи Ҷанубӣ ки дастаи мо аз гурӯҳ баромада. онҷо ҳам аксаран футболзон бозӣ мекарданд ки дар тими миллӣ ҳастанд. идомаи ҳамлаи бозингарони мо маълум мешавад ки қудрати Непал чандон зиёд нест. барои ҳамин имкон ҳаст ки бозингарони мо дар бозии имрӯза
برای به دست آوردن 3 امتیاز جهد و کوشش کنه. ابوبکر سلیمانов партоб аз кунҷи майдон аз ҳама баландтар ҷаҳид муҳаммадали азизбоев, вале зарбаш хато рафт. мубориза дар маркази майдон. меҳрубон каримов, футболбозони дастаи непал, ҳоло ҳамлаи худро анҷом медиҳанд. инҷо як ҳаракати рустам камолов буд ки ҳамлаи дастаи непалро то як андоза бартараф кард. тубробои футболбозони мо мирзали ақназаров, пас ба канор, камолов, идомаи ҳамлаи футболбозони мо. ақназаров андаке шояд дер кард барои анҷом додани партоб ба ҷаримаҳои дастаи ҳариф. ва акнун футболбозони непал ҳоло мехоҳанд аз маркази майдон бозиро шурӯъ кунанд. дипеш гурунг, ним муҳофизатгари дастаи непал. шанкар тару, дарвозабон кришал муктам. фишори бозингарони мо хеле ва хеле зиёд аст. ва инҷо барои оғоз кардани ҳамла имкон пайдо накард муҳофизатгари канори чапи дастаи олимпии кишварамо. ва акнун имконият ҳаст. сулаймонов, пас анҷом мешавад ба азизбоев. бояд кушода шаванд футболбозони кишвар то ҳамлаҳо аз канорҳо, аз маркази майдон шурӯъ гардад. шаҳриёр инатулло, ақназаров, қурбонов, мусо қаҳоров. тавре дар оғози гузориш коргардон барои мо шумо нишон дод 5 дифоъгард нишон дод. 5-3-2 буд. вале ҳоло маълум мешавад ки 4-4-2 аст тарҳи ҷойгиршавии бозингарони мо. идомаи ҳамлаи бозингарони непал. дар хатти дифоъ кам футболбозони мо ҳастанд. ҳоло мебинем ки непалиҳо чӣ корро анҷом медиҳанд. партоб хеле баланд, хушбахтона туп аз ҷаримагоҳ берун шуд. як ирсоли навбатии дигар. инчо ба назарам корти зард бояд нишон кард. довар барои аз пироҳани футболбози мо доштани муҳофизатгари тими непал рам таппа. абубакр сулаймонов буд, футболбози дастаи вахш. бозингарони ҳайати асосӣ футболбозоне ҳастанд ки аз тимҳои гуногуни кишвар, аз дастаҳои истиқлол, регартадас, вахш, балхчӣ ва чанд легионерон аз тимҳои дигар даъват шуданд. ва корти зард ин дафъа боз ба бозингари рақами 8 дипеш гурунг нишон дода мешавад. ин аллакай дуввумин корти зард аст барои бозингарони непал. ва зарбаи ҷаримавӣ ба нафъи бозингарони тими кишварамон. خب имконияти идома додани ҳамла ҳаст. партоби хеле баланд. партоб рост ҷониби капитани даста буд.
Фаридун Давлатов ҳаракат мекунад ва инҷо зарбаи кунҷӣ ба нафи дастаи Олимпии кишвар. Абубакр Сулаймонов тӯбро аз кунҷи майдон ба бозӣ медарорад. Ва зуд бозӣ оғоз шуд. Фаридун Давлатов ва инҷо партобаш хато. Хато рафт ва муваффақ нашуданд бозигарони тими Олимпии кишвар. хуб, ба ҳар сурат мо гуфтем назар ба бозиҳои тими миллӣ дар дастаи Олимпӣ тамошобинон камтар ҳам ҳастанд. вале бубинед бонувон ҳам имрӯз дар варзишгоҳ қарор доранд. бисёр хуб аст. мо мехоҳем ки бештар бонувони мо ба майдонҳо оянд ва албатта тимро ташвиқ кунанд. бисёр хуб аст, чун дар майдонҳои муҳташами футболи ҷаҳонӣ махсусан кишварҳои пешрафтаи Аврупо, кишварҳои пешрафтаи Осиё хеле зиёд ҳастанд. анбӯҳи зиёди тамошобинон аз сӯи бонувон. ҳоло идомаи ҳамлаи бозигарони тими Олимпии кишвар амон Ахназаров, вале як ҳаракати футболбози дастаи Непал ин вазъиятро рафт кард. партоби Дипеш Гурунг ҳам хато буд. нимуҳофизатгари тими Непал Рустам Камолов, Меҳрубон Каримов, Сафарманд Ғаффоров. ду дарвозабони дигар дар курсии эҳтиёти тими Олимпии кишвар ҳаст. Шаҳобиддин Маҳмудзода, дарвозабони дастаи Регартадас ва Суҳробхӯҷа Юсупов, дарвозабоне ки дар ҳайати дастаи Тоҷ дар лигаи дуввуми кишвар ҳунарнамоӣ мекунад қарор дорад. Меҳрубон Каримов, идомаи ҳамлаи бозигарони тими Непал талош мекунанд онҳо барои анҷом додани як ҳамла. Арон Тапа, партоби ӯ ва ин партоб ҳам баланд аз ҷаримагоҳ берун мешавад. то оғоз шудани бозиҳои интихобӣ дастаи Олимпии кишварамон як бозии дӯстона ё санҷишии муқобили тими Афғонистон анҷом дода буд дар ҳамин варзишгоҳ ва дастаи мо ба шикаст мувоҷеҳ шуд бо ҳисоби 1-0. онҷо албатта қисме аз бозигароне ҳам ҳунарнамоӣ карданд ки имрӯз дар курсии эҳтиётӣ ҳастанд. барои мисол ҳамлагар Далил Шарифов, хуб баъдан бозигарони дигар ки дар хати муҳофиза ва ҳамла ҳунарнамоӣ мекунанд, махсусан Руслан Хайлоев имрӯз дар захира аст. дар бозии муқобили Афғонистон дар ҳайати асосӣ ҳунарнамоӣ карда буд. ё Ҷовидон Хушвақтов нимуҳофизатгар. ва аз чӣ бошад ки имрӯз баъзе аз футболбозон ба рӯйхати асосии дастаи Олимпии кишвар шомил нашуданд. махсусан худи Ҷовидон Хушвақтов нимуҳофизатгари бо маҳорати дастаи Барқчӣ ва боз чанд бозингари дигар. албатта ҳайат васеъ буд ва аз миёни онҳо бояд 5-6 нафарро сармураббӣ албатта ба ҳайат шомил намекард ва шояд ба ҳамин рӯйхат шомил шуданд ҳамин гуна бозингарон. бале ин гуна бозингарон гуфтем дар рӯйхат нестанд ва шояд вобаста ба васеъ будани ҳайат барои бозиҳои дигар онҳо ҳатман даъват мешаванд. яке аз
онҳое ки буд меҳрубон ғаффорзода ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони мо меҳрубон ғаффорзода имрӯз дар ҳайати дастаи олимпӣ исмаш нест диловар ҷамшедзода хуб александр мухин зарбаи кунҷии чаҳорум барои дастаи олимпӣ кишварамон партоби абубакр сулаймонов ҳарчанд талош мекунанд вале ҳеҷ як зарбаи кунҷӣ бо вазъияти хавфнок анҷом нашудааст ба нафи мо. хуб аз нимуҳофизатгароне ки ҳоло дар ҳайати дастаи олимпӣ нестанд аслан исмашон дар рӯйхати васеъ буд ансор ҳабибов аз тими арсеноли русия идомаи ҳамлаи бозингарони мо камолов бисёр як гузариши хуб пас анҷом мешавад зарбаро мунтазирем ва гол муҳаммадалӣ азизбоев ҳисобро мекушояд дар дақиқаи 39-уми рақобат ва бисёр хубам ҳунарнамоӣ кард амадони камолов як гузариши бисёр хуби ӯ буд ва пасро барои футболбозоне ки дар назди дарвоза қарор доштанд таъмин кард ва азизбоев бо як ҳаракаташ тӯбро ба болои дарвоза равон кард ва ҳисобро боз намуд. хуб бо ин гуна ҳамлаҳо ва фишорҳо дер ё зуд бояд мо ҳисобро мекушодем ва хуб аз қабл аз танаффус ба футболбозони тими олимпии кишвар муяссар шуд ки дарвозаи непалро рах накунад. хуб камолов бисёр хуб бозӣ кард дар ҳамин ҳолат гузариши ӯ ва партоби бисёр хубаш як бозингари непал ҳам аз пой афтид ва ин ҷо имконият пайдо шуд барои муҳаммадалӣ азизбоев ва ӯ тӯбро гирифту бо пои чап зарба зад ва ҳисоби бозӣ кушода шуд. бубинед чӣ гуна иштибоҳ карданд муҳофизатгарони дастаи непал ва бозигарони мо ҳам хуб дурахшида тавонистанд. муҳаммадалӣ азизбоев узви дастаи парвоз аст ки ин даста ҳоло яке аз тимҳои пешқадами лигаи якуми футболи кишварамон аст. ва парвозро ҳатман мо дар лигаи олӣ интизор ҳастем агар имсол онҳо муваффақ шаванд дар лигаи якум имконияти баромаданашон ба рақобатҳои лигаи олӣ барои мавсими оянда зиёд ҳам аст. хуб зарбаи ҷаримавӣ барои дастаи непал дарвозабони мо сафармал ғаффоров тӯбро дошта мегирад. чаҳор дақиқаи дигар то фарҷоми нимои аввали бозӣ боқӣ мондааст. бо тӯб футболбозони дастаи олимпии кишварамон абубакр сулаймонов фишор меоваранд футболбозони мо ва махсусан камолов аммо бенатиҷа анҷом шуд ин ҳамла.
2 бозингарони дастаи Непал ва натавонистанд як ҳамлаи ҷавобӣ ҷониби дарвозаи дастаи мо анҷом диҳанд. Шаҳриёри Иноятулло Азизбоев бисёр хуб ҳам ҳаракат кард барои нигоҳ доштани тӯб. Камолов бештар ҳамлаҳои мо аз канори рости майдон сурат гирифта истоданд. Камолов бозингарони Непал мубориза мебаранд. Ахназаров, Қаҳоров, Қурбонов партоба канори майдон, босам Камолов, пас ба Абубакр Сулаймонов, имконият барои бозингарони мо, зарба зада мешавад. Зарбаи Азизбоев буд, вале хато рафт ин зарбаи ӯ, аз миёни чанд бозингари дастаи Непал қарор дошт Муҳаммадали Азизбоев, аммо дақиқ набуд. Зарбаи футболбози дастаи Парвоз ва тими Олимпии кишвар. Тӯбрабои Камолов ҳамларо идома медиҳад аз канори чап. Азизбоев Қаҳоров, Ахназаров, Каримов, як партоби баланд ба канори чап. Рустам Камолов. Таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи бозингарони мо. Фурсат барои Фаридун Давлатов, зарба мезанад Давлатов, аммо довар ишора мекунад ки ӯ дар офсайд будааст. Содиқ Қурбонов. ду дақиқа илова карда мешавад ба поёни нимои аввали бозӣ байни дастаҳои Олимпии Тоҷикистон ва Непал. Камолов. خب می‌بینیم که در قسم دومی بازی سرمربی تیم المپیک کشور لوان خومریکی از گرجستان یگان تغییرات انجام می‌دهد یا نه. ما گفتیم در کرسی احتیاطی تیم المپیک کشور هم بازیکنان با تجربه خیلی و خیلی زیاد هستند که می‌توانند بازی رو کلان هم دیگر کنند. از محافظتگران اونجا رحمتشور احمدزاده، فخرالدین احتمов، از نیمه محافظتگران عزیزبек حییتов، علیجان بوریزاد، دلیر شریفов، Руслан Хайлоев, Фатулло Лимзода, аз ҳамлагарон бошанд Шаҳбоз Ҳабибов. Домаи ҳамлаи бозингарони Непал. Онҷо Муҳаммад Иқбол Давлатов, Абдуфаттоҳ Худойдозода қарор дорад. сониҳаҳои ба шумор боқӣ мондааст то фарҷоми нимои аввали бозӣ. аз рӯи ҳисоб, аз рӯи бозӣ ҳам бартари дастаи мо дида мешавад. бозингарони Непал ҳам мехоҳанд андаке дар муқобили футболбозони мо беҳтар ҳунарнамоӣ кунанд. ҳоло мо садои хуштаги довари сингапуриро интизор ҳастем. اینجا برعکس بازیگر نپال نتوانست خوب ضربه رو به طرف دیگر زند و صدای اشتراکی داور از فرجام نیمه اول بازی درک میدهد. حساب 1-0 با فایده دسته المپیک کشور. مؤلف گل محمد علی عزیزبایف است که